Салом ҳаводорони бошгоҳи Барселона. Эмерсон баъд аз гузариш ба Тоттенхем гуфт ки Барселона бо ӯ ноадолатона рафтор кардааст ва ин барояш бисёр дарднок буд. Баъзе бозингарони Барселона аз рафтани Антуан Гризман шод гаштанд. Бораи онҳо Антуан як ҷузъи даста маҳсуб намешуд. Рикелма гуфтааст ки Лионел Месси барандаи ҷоми Лигаи Чемпионҳо бо дастаи ПСЖ мешаваду карьераашро дар Барселона хотима мебахшад. Миралим Пьяниш баъд аз гузариш ба Бешикташ фикру ақидаашро дар бораи Куман гуфта ӯро сахт танқид кард. Бо ҳамаи ин хабарҳо ба таври пурра шуморо ошно месозем. Бародарон, аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун ягон ҷо баъз уршинед, мо бошад сар мекунем. ҳоло ки футболи дастовӣ дар танаффус аст, моро дар ҳамаи қитъаҳои ҷаҳон бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. Рақобатҳо хело шавқоваранд ва барои ҷолибтар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1х коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дароед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди Барса диҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он метавонед дар аввалин пардохт то $100 ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментария. муҳофизатгари Тоттенхем Эмерсон Роял доири дастаи Барселонаро тарк карданаш чунин гуфт: "Ман ҳеҷ чизро нафаҳмидам, чаро ки ҳеҷ кас маро дар ин бора хабардор накарда буд. Маро ба муассиса барои мусоҳибат даъват кардам ва дар он ҷо ман донистам ки маро мехоҳам ба фурӯш гузорам. Онҳо гуфтам вазъи иқтисодии даста хуб нест ва беҳтар аст ки маро фурӯшам. Ман гуфтам мехоҳам дар даста боқӣ монам, чаро ки аз кӯдакӣ орзу доштам ки ба муваффақиятҳои Барса саҳми худро гузорам, вале ман нахостам ки дар дастае ки дӯсташ медорам ғамгин бошам. Бораям хеле дарднок аст, чаро ки Барселона метавонист ба таври беҳтар нисбатам рафтор кунад." Эмерсон метавонист бо ин ҳама нигоҳ накарда дар даста боқӣ монад, чаро ки шаҳрномааш бо Барселона ҳоло анҷом наёфта буд, вале ӯ мардонавор рафтор карду дастаро сари вақт тарк кард ва ба буҷаи дастаи дӯстдоштааш пулҳои нав ворид кард. Ҳарчанд ки ӯ норозӣ аст, вале барояш эҳтироми зиёд бояд гузошт ба хотири ин рафтори мардонааш. Ба даста ултиматум нагузошт ва мисли дигар бозингарон фақат барои тамрин дар даста миллионҳои Барсаро ба ҷайбаш наандохт. Аз рафтанаш фоида оварду зарар не. Трансфери ҳуҷумкунандаи Барселона Антуан Гризман ба дастаи Атлетико баъзе бозингарони блавгаринҳоро хурсанд кард, чаро ки онҳо ҳеҷ гоҳ Антуанро ҳамчун як ҷузъи даста қабул накарда буданд. Аҳволи Антуан дар байни бозингарон аз соли аввал хуб набуд ва сабабаш дар филми мустанаде аст ки соли 2018 дар он Гризман иброз намуда буд ки ҳатто ба хотири Барселона ӯ дастаи Атлетикоро тарк накард, аммо билохира аз соли 2019 ба Барселона гузариш намуд, вале он ҷо дӯстдору мақбули ҳама нагашт, мисле ки дар Атлетико буд. Бозингаре ки 35 миллиона шаҳрнома дорад, тӯли 3 сол ягон натиҷаи назаррас нишон надод. Ба ҳунару маҳорати истеъдоди ӯ мо гап надорем, вале дар Барселона аз голҳояш дида баҳонаҳояш зиёдтар буд. Тӯли 3 сол ӯро ё сармураббӣ дар мавқеи зарурӣ намегузошт, ё ҳоло ӯ ба муҳлати дастаи наваш мутобиқ нашудааст, ё ӯро нуфузи Месси дар даста намегузошт ки пурра истеъдодашро нишон диҳад ва ғайраҳо. Мавсими имсола Месси ҳам рафт, вале муаққалан зарбаи дақиқи ӯро ҷониби дарвозаи рақиб надидем. Дар 3 бозии депае ки ҳамин мавсим ба даста омад, аллакай дӯстдору мақбул гашту ба муҳити нав ҳам мутобиқ гардид ва ҳамаҷониба истеъдодашро ҳам нишон дод. Шояд рақобатро бо бозингаре ки ҳатто аз Месси дида зуртар аст таҳаммул карда натавонист. Бо Мартин Брейтвейт рақобат кардан бисёр мушкил аст. Агар осон мебуд, Месси аз тарси ӯ дастаро тарк наменамуд. Ба ҳар ҳол ҳеҷ кас кафолат дода наметавонад ки аз рафтани Гризман Барселона беҳтар мешавад. собиқ бозингари мунтахаби Аргентина Хуан Роман Рикелма гуфт ки дар бобати идора кардани туб Месси беҳтарин футболбози сайёра аст ва агар ПСЖ бо Месси қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо нагардад, дигар ҳеҷ гоҳ ин унвонро ба даст намеёранд. Ӯ қайд кард ки манзураш ғолиби Лигаи Чемпионҳо гаштани Месси бо ПСЖ аст ва баъди ин ғолибият Месси ба Барса бармегардаду карьерашро дар он ҷо хотима мебахшад. Баъзе мухлисон бар он назаранд ки Месси баъд аз ПСЖ ба Барселона барнагардад, чаро ки сину солаш аллакай ба ҷой расидаасту дигар маҳораташро дар сатҳи баланд нишон дода наметавонад. Чунин суханон дар бораи легендаи на танҳо Барселона, балки легендаи таърихи футбол асос надоранд. Роналдо 37 сола ба Манчестер Юнайтед баргашт ку ё ки ҳоло Юнайтед ба хонаи мусафидон табдил ёфтааст. Ман ҳам тарафдорам ки Месси ба Барселона баргардад ва таҳти кафгубиҳои дуру дарози ҳазорон мухлисон дар Камно ва мисли Хави ва Иньеста карьерашро ҳамчун бозингари Барселона хотима диҳад.
Миралим Пияниш баъд аз гузариш ба Бешикташ дар бораи Куман чунин гуфт: Куман таоман маро эҳтиром намекард. Аз аввал ӯ ба ман эътимод надошт. Бо ман чӣ мушкилӣ доштанашро таоман намефаҳмам ва ҳатто кӯшиши пайдо кардани роҳи ҳалли ин мушкилиро намекард. Бисёр мураббии ғалатӣ будааст. Борҳо аз ӯ суол кардам, ки аз ман чӣ мехоҳад, кадом корҳоро ба фикри ӯ ман хуб ё бад анҷом медиҳам, вале бори ҳам ҷавоби ин суолҳоро нагирифтам. Дар тамоми умрам бори аввал аст, ки бо чунин мураббӣ рӯбарӯ мешавам. Ин гуфтаҳо ҳақиқат дошта метавонад. Агар Куман шахсан бо Пиянич чунин рафтор мекард, масалан ранги дигар мегирифт, вале Рики Пуч чаро бозӣ намекунад? Муносибатҳои шахсии мураббию футболбоз бояд ки ба натиҷаҳои варзишии даста зарар нарасонанд. Ба суханҳои Пиянич 100% бовар карда мешавад, чаро ки бозӣ накардани Рики Пучро тамоми мухлисони Барселона намефаҳманд. Пиянич, ҷураҷон, хафа нашав. Мушкили ту фақат дар ному насабат мебошад. Агар ному насаби ту Миралим Пиянич неву Миралим Де Йонг мебуд, бе ягон шаку шубҳа ту дар ҳайати асосии даста бозӣ мекардӣ. Ҳоло дер нашудааст, насабатро иваз намо. Агар мақсади ба истиқлол омадан дошта бошӣ, Пияничзода Мирҳалим шавӣ беҳтар аст. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо дорӯҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин дорӯҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунад. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад, таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.